ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикони ҳамешагии ютуб канали мо Насим ТВ. Дӯстон, подписчикон, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. Навор кардем навори мошинҳои фурӯшӣ. Дӯстон, як рӯз навори мошинҳои фурӯшӣ, як рӯз дигар хонаҳои фурӯшӣ. Хулоса дар видеонавор лайк монед, дар канал подписатсия кунед. Нархи навори беҳтарин числа имрӯз, яъне ки 14 июл мебошад. Барои реклама кардан дар WhatsApp ҳатман дар тамос бороед. 911 32 43 44. Дӯстони азиз, суратҳоша yoki видеоша қатъи маълумотои пурраш дар имо, WhatsApp, Telegram ҳам ҳамаи сайтҳо дорем. Хулоса роя кунед, реклама карда дар муддати кӯтоҳ иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Дар канали мо подписатсия кунед. Зиндаву сарбаланду хонавол бошед. Дастгирии шумо пеши мост. Зиндаву сарбаланд бошед дӯстон. дӯстони азиз, нафароне ки телеграм доштагӣ бошед, мо телеграм канал кушодагӣ ҳастем бо номи Насим ТВ. аввалин шуда дар ин канал, яъне ки аз нархи навои техникаҳо ва мошинҳо, хонаҳо бохабар мешавед. Ссилкаи телеграм канал дар таги комментария закрипӣ шудааст. ҳама каса бодорем подписатсия кунед, иншоалло ки беҳтарин мешавад. мақсад ки наворҳорам дар канал мепартоем. раҳмат барои дастгириятон. дӯстони азиз, аз тарафи подписчикон суроғ шудам, як Opel Vectra бероӣ кардам. бовар кунед, састаи бениҳоят хуб аст. солаш 1995 сол. мотор объём 1.6, коробкаш механик, сузи 4.8 бензин газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гуфтагӣ дӯстони азиз, 4 та балони пачка, краскаш навкадаги, мотор, коробка, ходовой соз, дискҳои пластикови калпак часпондагӣ. хулоса дӯстон, мошина бениҳоят яъне ки расход кардаган, ҳама ҷиҳата лук дорад, чашки пашки варид надорад. салоншам тозаак. дар ноҳияи қумсангӣ, яъне ки дар ҷайҳон нархи мошин дӯстон 25 000 сомониш мегӯяд. харидори аниқ бошед, савдо намешавад дигар, яъне ки нархи охиршай дар рақамҳои 906 47 11 55 қади занг бизанед, маълумоти пурра ва аниқтар шумо аз худашон пурсон шавед. лайкҳоро дӯстон бизанед, дар канали Насим ТВ подписатсия кунед. раҳмат барои дастгириятон. дӯстони азиз, дуюмин эъдоми Opel Astra J аст дар кузуфи Хачибек. солаш 1998 сол. мошин ддр мебошад. мотор объём 1.6, коробкаш механик, сузи шориш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин дӯстон мотор 1.6 Ecotec 16 клапана будааст. хоб мотор, коробка, ходовой 100% гуфтагӣ, 4 та балони пачка қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 38 000 сомониш мегӯяд. мошини хари конкрет мошин биё аз наздик бубин гуфтагӣ савдо муомила мешавад. дар масъалаи задагӣ, пусидагӣ, бурдагиш гуфтагӣ мақсад умуман надорад. ҳуҷҷат утилизатсия кардагӣ тайёр. мошин танҳо краска мегӯяд. тамом дӯстон, дар рақамҳои рӯи экрана дар тамос бороед. дӯстони азиз, нафароне ки мошинхар ҳастанд, хоҳиш мекунем пешпардохт пешакӣ ба ягон каси залог напартоед. то рафтан мошина дида маъқул кишед, баъдан бо соҳиби ҳамин мошина залогша битиҳем. зиндаву сарбаланд бошед. раҳмат барои дастгириятон. Mercedes сечкаи объёми дӯстони азиз тозатон ёфтем. солаш 1997 сол. мотор объём 1.8, коробкаш механик, сузи шориш бензин газ, гази евро 4 гуфтагӣ. хулоса кузуфаш тоза, бампери пеш хайдесин камтарак зазор, яъне камтарак краска лакш кардагӣ. дар шаҳри Хуҷанд мотор, коробка, ходовой соз 1 сола пурра ҳуҷҷат, утилизатсия 1 сола танировка дорад, задни камера дорад, аз учёт силмат кардагӣ, номерҳош транзит, кондитсионерам кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. гуфтем нархи мошин 60 000 сомонӣ. дар рақамҳои рӯи экрана маромад дӯстон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, Opel Astra 8 ёфтем. кузуф Хачибек. соли баромад 2008, мотор объём 1.8, коробкаш механик, сузи шориш бензини холӣ. мошин 4 та балони пачка дорад. аз учёт силмат кардагӣ, номерҳош транзит, сузи шориш танҳо бензин гуфтем. пробегаш хоб 210 000 километр гаштагӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин
56000 сомонӣ. Мотор, коробка ходовои соза бекамол нархи охириша дигар савдо накунем, эҳтимол беҳуда занг назанем. Дастгаш серебрисник кузоваш тоза дар рақамҳои 985 54 19 90 муроҷиат кунед. Аз номи ютуби мо сайти мо Насрин ТТ салом расонед. дӯстони азиз, боз як ҷойгир астралитон ёфтем бо нархи 36000 сомонӣ, нархи дастрас, солаш 1998 сол. мотор объём 1.6, коробкаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотор, коробка ходовои соз. хоб танҳо кузоваш дӯстон гуфтагӣ ки мақсад краска вабай утилизатсия дорад. ҳуҷҷатҳои солмас ба анҷом расида. нархи мошин 36000 сомонӣ боз савдо муомила мешавад. дӯстон дар рақамҳои 908 28 26 30 муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва нутқашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, фкчаи тозатон ёфтем, яъне ки Астраев кузов караван универсал караван импросо сарошта бо нархи дастрас фурохта мешавад. солаш 1997 сол. мотор объём 1.6, коробкаш механика, сӯзишвориаш бензин газ кор мекунад. мошин гуфтагӣ дӯстони азиз дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 27500 сомонӣ. кузовша дидем ки чӣ хел тозагӣ хушрӯй. мотор, коробка ходовои соз, дискҳои простой, баллон состоянияш хуб, ҳуҷҷат утилизатсия дорад. мошин бе расхода дига мешини ҳайш мекунӣ. 27500 боз камтарак савдо мешавад. дар рақамҳои рӯи экранда метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, астралитон ёфтем. марҳамат. астрали караван солаш 1998. мотор 1.6, коробкаш механик, состоянияш хуб. задагӣ пусидагӣ гуфтагӣ ки мақсад надорад. яксола ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ тайёр. кузоваш тоза. аз учёт синимат кардагӣ номерҳош транзит мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи астрали дӯстон 51500 сомонӣ. мошин хеле конкретӣ мошин гуфтагӣ мошина биё аз наздик бибин, проверкаш кун. мотор, коробка ходовои соз, чашкешбарӣ надорад. дар рақамҳои 973 52 33 дар тамос боред. маълумоти пурра ва нуқтаашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ваз 2106. марҳамат, балечикои ваз 2106 ҳастем. состоянияш бениҳоят хуб. солаш 1998 сол. мотор 1.6, коробкаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ. мошин як сола пурра ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ тайёр. кузоваш тоза, бениҳоят яъне ки расход кардан. дӯстони азиз, хоб утилизатсия гуфтем дорад. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 29000 сомонӣ. ҳолати хуби техникида қарор дорад. самфер дадагӣ 904 03 30 муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва нуқтаашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дигари мошини фурӯшемон Toyota Vitz ҳастай, яъне ки мошини камрасход, ҳолати беҳтарин, соли баромаж 2010 сол. мотор объём 1.3, коробкаш автоматик, сӯзишвориш бензини холиходӣ ҳаракат мекунад. мошин гуфтагӣ дӯстон, мотор, коробка ходовои соз, ҳолати хуби техникӣ, кузоваш тоза десен. пробегаш ҳамагӣ 125000 километр гаштагӣ. қарор дорад дар шаҳри Бохта, пешина Қурғонтепа. нархаш 55000 сомонӣ. дастсорошни фурӯхта мешавад. дар рақамҳои рӯи экрана дар тамос боред. маълумоти пурра ва нуқтаашон аз худашон пурсон шавед.
дӯстони азиз, хундаи аванти фурӯшӣ ҳаста, яъне ки рестайлинг гуфтаи кадаги соли 2007 мотори 1.6 коробкаш механик сӯзишвориш бензини холӣ. Мошин краскаш сабсафедак, ҳолати хуби техникӣ қатъи устод биё ҳама ҷо проверка кун. Мотор, коробка, ходои иншоалло ки гуфтага бе камбудиай. Балнош састаинш хуб. Дар масъалаи ҳуҷҷатҳои соҳиби мошин дӯстон ҳеҷ қайд кардагӣ нестай. Автомати гуфтем, мотори 1.6 2007 сол, хундаи аванти бо нархи 65500 сомонӣ фурӯхта мешавад. Нафароне ки аванти хар бошед дӯстон, дар рақамҳои рӯи экран 93 750 50 42 қади муроҷиат кунед, маълумоти аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, нафароне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ ёки хонаҳои фурӯшӣ доштагӣ бошед, пас дар WhatsApp рӯй кунед. худо хоҳад мо дар навори оянда ҳатман реклама карда фурӯхта медиҳем. зиндаву сарбаланд бошед. раҳмат барои дастгирдон. خب دوستان عزیز، دیگر ماشین فروشیم خونده الانترا فروشی است. سالی برآمد 2015 سال. موتور ابیام 1.6 کاروبکش اتوماتیک سوزشوارش تنها بنزین خالی. ماشین از کره آمادگی قرار در شهر شام عینی حال کراسکش سفید کوزافش توزه نرخ 47300 سومانی بر است. ماشین به یوتیلیزاسیون باز گفته که کمتر مقصد که ارزان می شود. رقم 901 31 84 90 قدم مراجعه کنید. معلومات انیق‌تری ماشین از خودشان پرسان شوید. لایک ها را به خاطر پیشرفت کانال و به خاطر مهنت‌های نسنجی دریغ ندارین در کانال ما پادپیسا کنید. رحمت برای دستگیرتون. دوستان عزیز، تویوتا کیمری دی فروشی سال 2008 موتور 2.4 коробкаш автоматик сӯзишворӣ аст, бензин, газ кор мекунад. با ماشین در حالت خوبی تکنیکی گفتگی دوستان از قرار دارد. 4 تا بالونش نو پچکا زدگیم. کوزوفش تازه هک. کورنی سالن از سببی که یعنی که میفروشیم گفتگی ایرا مقصد که فروشیم باید که الکترومبیل بخریم گفتگی. نفرانی که چنین الکترومبیل با واریانت الشی داشته باشین در تماس باشید، مراجعه کنید. باز بالایش پول میدین گفتگی. خب ماشین قرار دارد در شهر دوشنبه. نرخش 69000 سومونش میگه. خریداری انیق باشه باز سودا معامله میشود. در رقم 991 11 95 50 قدر زنگ میزنید. دوستان عزیز، اینک این آخرین اعلان ما در نوار امروزه اوپل استرا جی کوزوف караван солаш 1999 мотор 1.6 коробкаш механикай сӯзишворияш бензини холӣ хади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва гуфтаги дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Роғун аз учёт синомат кардагӣ номеро шуд. нархи мошин 43900 сомониш мегӯяд. боз савдо муомила мешавад. дар рақамҳои рӯи экранда 989 99 78 67 қади занг бизанед. маълумоти аниқашон аз худашон пурсон шавед. навори имрӯзаи мо дӯстон ба анҷом расид. боқӣ сарбаланд бошад. дастгири шумо пешаи мост. худованд нигоҳбонтон бошад.